салом мухлисони Барселона, чӣ доред? Аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон бехабаренд? Зиқ нашавед. Имрӯз ман ба шумо якчанд хабари муҳимро ҷамъ кардам. Агар аввалин маротиба дар канали мо бошӣ, то ҳатман обуна шав ва ба зангулача зер кун, ки аз видеои нави мо бохабар бошӣ ва лайки қиматбоҳои худро аз ёд набарорен, зеро ин чизҳо барои пешравии канал муҳим аст. Пеш аз сар кардан мехоҳам фаҳмам, то чанд дараҷара шумо дар бораи Барселона маълумот доред. Оё шумо метавонед ба ин саволи на он қадар мо дар комментария ҷавоб диҳед. Аввалин шуда ба саволи видео пешина Нозанин ТВ ҷавоб дод. Вингери ПСЖ Адил Аушиш ба рӯйхати трансферҳои Барселона афтодааст. Чӣ хеле ки Mundo Deportivo хабар медиҳад, дастаи каталонӣ хело боз мешавад, ки ба пешрафти бозингари 17-солаи фаронсавӣ нигоҳ дорад. Хабар аст, ки тобистон шартномаи Аушиш бо ПСЖ ба анҷом мерасад ва ӯ хоҳиши дароз карданро надорад. Агар тобистони соли 2020 Аушиш ба Барса гузарад, то дастаи каталонӣ маҷбур аст, ки ба ПСЖ якчанд миқдор пул диҳад барои тайёр кардани футболбоз. Дар ин сезон Аушиш дар дастаи якуми ПСЖ ҳамагӣ як бозӣ гузаронидааст. Хайр чӣ дӯстон, ҳамаш аз рӯи адолат аст. Онҳо тобистон аз мо хави симисро кашида гирифтанд, акнун бошад мо аз онҳо. ҳамлагари ПСЖ Килиан Мбаппе ба ёд овард чӣ хел ӯ сезони гузашта барои бутсии тиллоӣ бо Месси рақобат мебурд. Дар охири сезони гузашта ба ҷое ки бозиҳоро хуб гузаронам, ман мехостам худамро гузарам. Ман фаҳмида будам, ки метавонам бутсии тиллоиро гирам, вале рақиби ман Лионел Месси буд. Ман агар 2 гол мезадам, ӯ дар ҷавоб 3 то мезад. Ман 3 гол мезадам, ӯ бошад 4 то. Ин ҳамон қадар девонагӣ буд, ки дар ин бора бо Усман Дембеле суҳбат мекардам. Ин аз ақл берун аст. ӯ чӣ балқас ин корро мекунад? Ӯ нигоҳ мекунад, ки ман чанд гол мезанам? Савол додам ман. Бале, ӯ туро нигоҳ мекунад, ҷавоб дод Усман. Баъд ман ба худ гуфтам, ин хел бозингар ба мисли Месси маро ҳурмат мекунад, гуфт Мбаппе дар интервюи France Football. хотиррасон мекунам, ки дар ҷанбасти сезони 2018-19 Месси шашум бутсии рекордии худро гирифт, ки ӯ дар чемпионати Испания 36 гол зада буд. Мбаппе бошад бо 33 голи худ дар Лига 1 дар дуюм ҷо қарор гирифт. Капитани Барселона Лионел Месси намехоҳад, ки даста хафбек Артуро Видалро фурӯшад. Ба хабари Calcio Mercado, бозингари аргентинӣ ва якчанд футболбозони Барса намехоҳанд, ки бозингари 32-солаи чилиявӣ дастаро тарк кунад. Хабар аст, ки вақтҳои охир Видал бо тренери даста Эрнесто Валверде рафтуомади хуб надоранд. Ба хотир мерасонем, ки довталаби асосӣ барои Артур Интер мебошад. Биёед акнун суханҳои худи Артурро гӯш мекунем. Тарки Барселона ин корҳоро агенти ман пеш мебарад. Ман дар ин бора тамоман фикр намекунам, алахусус вақте ки ман дар иштироҳатам. Ман дар Барселона хело хушбахтам. Барои ҳамин мебинам чӣ гап мешавад вақте ки ман ба тренировка бармегардам. Ман аз он одамоне нестам, ки қарорҳоро барои баромадан ба майдон ҳал кунам. Ин корро тренер мекунад. Аммо мухлисон маро дар Барселона мебинанд, ҳамин чиз маро ором мекунад. Ман ҳамаи корро мекунам, ки ба даста ёрӣ расонам. Умедворам, ки дар охири сезон якчанд трофеҳоро тори сар мекунам, гуфт Видал. Дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Видал бояд Барсаро тарк кунад ё ин ки дар даста истад? Дар кунҷи видео овози худро диҳед. Тарбиятгари Барселона мехоҳад дастаашро иваз кунад. Ползашиники Испанияи Динамо Загреб Даниэл Олмо хабар дод, ки ба дигар даста мегузарад. ин тобистон моменти хуб буд, ки ман ба дигар даста гузарам, аммо ман дар даста мондам аз сабабе ки мехостам бо Динамо дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунам. Акнун ман меҳисобам, ки этапи карьераи ман дар Хорватия ба анҷом расидааст ва мехоҳам як қадам ба пеш занам, то ин ки боз пеш равам, гуфт Олмо ва хабар медиҳад AS. Бозингари 21-солаи Олмо тарбиятгари Барселона мебошад. Дастаи каталонӣ барои бозгашти ӯ ҳавасманд аст, ҳамчунин ба бозингар Ливерпул нигоҳ дорад. Дар ин сезон Олмо дар дастаи Загреб 22 бозӣ гузаронида дар ҳамаи турнирҳо 8 голу 7 паси головар додааст. Шартномаи ӯ бо клуб то тобистони соли 2021 мебошад. Дӯстон, ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.